намуд. аксари дандонҳояш рехтагӣ буданд, лонҷаҳояш фурӯ нишаста буданд, лекин гӯшҳои бобо намуди аҷоибе доштанд. онҳо дар асл ҳам паҳни калон буданд ва ҳам гӯё вазифаи худро ҳатман аъло адо карда бошанд, ба пеш моил шуда, чунон ки аппаратҳои овоздора ки аэродромҳо мекарданд, рост ба тарафи овоз нигаронида шуда буданд. аҳрор амак баръакс марди пуррапайкари баландқомат ва сафедчеҳраи хушандоме буд. чашму абрӯю гӯши бинию лабу даҳони муносибе дошт. ришу мӯйлаби кӯтоҳ қайчӣ карда шудааш ба худаш бисёр мезебид ва қиёфаашро то андозае ба қиёфаи олимони ҷаҳондидаи пуртамкин монанд мекард. дар дидаи аввал, яъне дина бегоҳӣ, аз чӣ сабабе бошад, гумон кардам, ки вай одами ҳавобаланд аст ва ба ҳар касу ҳар чиз бо назари ҳаҷвомез менигарад. оре, дар чеҳрааш як табассуми писхандомезе сайр мекард. гӯё мегуфт, ки кӯ бубинем, чӣ махлуқед шумо, аз дастатон чӣ кор меояд. аммо хушбахтона имрӯз дигар хел менамуд. ба мо нарм, ҳалимона ва бо меҳрубонӣ муомила мекард. иқболхола бошад, байни ошхонаву тахтака мокуво рафту омад мекард. ибораи одами пир ё пиразан ба вай намечаспид. дар чашмонаш ҳанӯз шӯълаи ҳаёт барқ мезад. дар ҳуснаш зоҳиран ғайрати ҷавонона меҷӯшид. ӯ низ мисли шавҳараш бардам қадам мемонду бо овози буррои боқувват гап мезад. иқболхола ба косаҳо ширчой кашида овард. дар рӯи косаҳо равғани маска об шуда пора пора лапида ялаққос мезад. инони суҳбат кайҳо боз дар дасти ҳамсари ман буд. вай гӯё ки соҳибони ҳавлиро камаш аз айёми кӯдакиаш мешинохта бошад. иқболхолаам 20 сол дар артели дӯзандаҳо кор кардаанд. аҳрор амакам аслан аз исфара мешаванд. зиёбобом фалону фалон корҳоро кардаанд гуфта ба ман таърифи онҳоро мекард. дар чанд дақиқа тарҷумаҳоли мӯйсафедонро гуфта дод. ҳанӯз ақаллан як чойник чой тамом нашуда ман фаҳмидам, ки зиёбобо ва аҳрор амаку занаш дар асл робитаи хештаворӣ надоштанд. зиёбобо аз ӯзбекҳои Фарғона будаанд. занашон вақте ки ҳанӯз дар яке аз колхозҳои Фархор кор мекардаанд, вафот карда будааст. падарашон баъди ҷанг дар ҳамин ҳавлӣ чашм аз олам пӯшиданд. як писар доштанд, ки соли 8 моҳ дар кӯҳ дараҳо гашта кони маъдан мекофтааст, яъне геолог будааст. амаку иқболхола ҳам як писар доштанд, ки дар ҷанг ҳалок шудааст. дар давоми 4 соли ҷанг чандин маротиба дар табобатхонаҳои фронт аз дами марг халос шуда, ҳатто тирамоҳи соли 1944 орден ҳам таътили якмоҳаи мукофот гирифта 3 ҳафтаро дар пеши падару модар ва зани ҷавонаш гузаронидааст. аммо боз ба армия баргашта, баъди 2 рӯзи расман тамом шудани ҷанг, ин мусибатро бинед, ки баъди расман тамом шудани ҷанг номарди манҳус, як фашисти дар кадом гӯр пинҳон шуда ҳалок гардидааст. келинашон баъди ин фоҷиа касал шуда, ба дарди сил гирифтор шуда, кӯдаки ширмакро ятим монда аз дунё рафтааст. зарина, ҳамон духтараки 16-солае, ки ифодаи чеҳра ва чашмонаш калонвор андешаманд менамуд, ягона нишонае будааст аз он 2 фарзанди дилбанд. дар ибтидои нақли андаке бемавриди оишаи ман, иқболхола даст аз ширчою нон кашида муддате бо сари хам нишаст. баъд аз кат ҳамчунон бо сари хам фаромада, оби чашмонашро бо нӯки қарсаш пок карда ба сари оташтон рафт. аҳрор амак низ даст аз хӯрок кашида ба кадом як гӯшаи дастархон яла чашм духта нишаст. хомӯшии гароне ба миён омада чанд дақиқа тӯл кашид. ман ба ҳамсарам таънаомез нигоҳ кардам, вале ӯ низ нигоҳи маънидоре карда фаҳмонид, ки ҳеҷ кори беҷон накардааст, баръакс маҳз ҳамин тавр кардан лозим буд. ниҳоят аҳрор амак 1-2 бор сурфа карда
косаро ба даст гирифт ва ширчои боқимондаро бо як дам кашида фурӯ бурда ба ман муроҷиаткунон гуфт: келин ба мо гуфтанд ки ба газетаҳо мақола навишта меистодаед. Ин бисёр кори сара писарам муаллим Юсуф. боз Сафо гуфта имзо мекунед, а? ҳа, бале, ман ҳам дар газетаи шаҳрамон чизҳои шуморо хондам. боре кадом киночиро таъриф карда будед, дар ёдам ҳаст. офарин писарам муаллим. ман аз ин таъриф боз арӯси дуриза бар ин сурх шуда рафтам. ҳатто дилам сахт ба тапидан даромад. баъзан ҳам ту агар вақти зиёдатӣ бошад, гуфтам нимғурма карда, ягон чизи навиштабоб рост омада монад, яъне аз бекорӣ кадукорӣ гуфтагӣ бар ин. хоксорӣ албатта чизи нағз писарам муаллим, аммо ба мақоланависӣ кас ҷиддӣ машғул шавад меарзад. бисёр кори хайр. меҳнаткаши бовиҷдонро таъриф карда осонаш гирем рӯҳашро бардоштан, ё ягон каллафаҳми лаванд, ё ин ки фиребгари пукаш дар осмонро осонаша гирем ба рӯи об баровардан кори олиҷаноб аст. албатта ба ин кори нек чӣ мерасад? Чӣ гуфтед тағо? Аромад ба Зиёбобо рӯй овард. аммо Мӯйсафед бо вуҷуди он ки як гӯши худро кардани чавор қатъ карда ба сӯи гӯянда нигаронида буд, маънои суханони ӯро фаҳмида натавонист. худо умраша диҳад. ҷанатон ҳам аз кӯҳ ки фуромад, зимистони дароз ба газид. сони ба вай ҳоло номаш чӣ буд? Вай китоб бар ин аст ку? Журнал, луқмапартоб ҳамсари ҳозир ҷавобам. ҳа ба ҷурнолҳо урусӣ карда калон калон хатҳо менависад, гуфта ниҳоят суханашро ба як азоб тамом кард Зиёбобо. писарчаи мо аз хоб бедор шуда гирья кард. модараш ба сӯи хона давид. вай ки набуд, муддати сукут ба миён омад. ман акнун имконият ёфтам ки ба фурсат ба муоинаи ҳавлӣ машғул шавам. ростӣ ҳам дар ин ҷо баҳри дили кас кушода мешуд. дар пеши хонаву айвонҳо ҳавзҳои озодаю мавзуни ток қад барафрохта буданд. гарчи қисми зиёди рӯи ҳавлӣ ва боғча ба полизи сабзавот банд буд, ба назар чунон мерасид ки сар то сари ҳавлӣ аз гулбуттаҳост. гулҳои серҳосилтарини садбарг, бедгул, гулҳои яксолаи рангоранг, хусусан оташгул ва тоҷи хурус дар ҳамин фасли охири тобистон ҳам анбӯҳ шукуфта ба дидагони кас манзараи дилфиребро ҷилвагар месохтанд. дар ҳавзаҳои ангур аксари сарҳои ширбаста аз ҳуҷуми занбуру гунҷишкон бо халтачаҳои ҳарранга муҳофизат карда шуда буданд. ҳар ҷои ҳавзаҳо дар шоҳгули айвонҳо турҳои бедона ва қафаси кабкҳо овезон буд. паррандаҳо ҳоло нағмасароӣ намекарданд, фақат гоҳ-гоҳ ба девори қафасҳо минқор зада ё аз дилтангӣ ҷастухезкунон тапар тупур садо мебароварданд ва зиндончаҳои худро алвонҷ медоданд. дар воқеъ чунон ки худашон мегӯянд, одамони кӯҳна аз дил гузарондам ман. мурғони бегуноҳро дар қафас дошта аз нағмаи ҷонварони маҳбус лаззат мебурданд. ношта тамом шуд. арорамак ба кори худ ба пункти пахта рафт. зафарҷонро зудтар ба яслиаш бурда монед. мураббияш боз бевақт овардан гуфта ба сари ман ғурғур накунад. тез бошед азизам, зудтар ҷунбед, гуфта оишахон ҳам фармоиш дода, ҳам навозиш карда ба дорухонааш рафт. Зиёбобо каланди майдаяки ялақосиро ки аз кор фармудан дамаш суда шуда шакли моҳи нопурраро гирифта буд, бардошта ба полизи картошка даромад. иқболхола ба рӯи кадду се кӯрпачаро болои ҳам партофта, айнаки камонакҳояш ресмониро ба нӯги бинияш савор карда ба чокдӯзӣ машғул шуд. дар пеш як маросим дорем муаллим, гуфт иқболхола. ба кораш аз дур нигоҳ карданамро пай бурда, абраи кӯрпачаҳоро нав карда монам, мегӯям. ин мӯйсафедон чӣ маросим дошта бошанд? фарзанде надоранд ки синашон ба тӯю сур муносиб бошад. Зарина ҳанӯз бача аст, гуфта худ ба худ хаёл мекарданд ки
фармоишоти завҷаи муҳтарама ба хотир расиду Зафарҷонро бардошта ба ясли шитабидам. шояд азиз қисми аввали қиссаи одамони кӯҳна бароятон қироат карда шуд. боварӣ дорам ки бо диққат қиссаро гӯш кардед ва давомашро худатон мустақил мехонед, зеро саволҳои санҷиши умумӣ аз ҳамин қисса оварда шуданд. хайр, бо ҳамин дарси имрӯза ба интимом расид. саломат бошед.